Шумо тӯи маъракаҳо доред, лек омада ба қисмати наворгирандаҳо саргаранг ҳастед. Саргаранг нашавед, дӯстони азизу арҷманд. Студияи Азизон Видео ин муаммои шуморо ҳал хоҳанд кард. Кормандони касбияти воло дошта бо технику таҷҳизотҳои замонавӣ тӯю маъракаҳои шуморо дар як муддати кӯтоҳ ба навор гирифта бо сифати аъло танзим намуда ба дастаки шумо месупоранд. Студияи Азизон Видео муроҷиат намоед, мо дар хизмати шумо ҳастем. Овозатон хаста нашавад. Мин баъд дӯстони азизу арҷманд, мо дар оғози барнома ана хел сурудҳои маъмули мардуми тоҷикро иҷро мекунем. Ассалому алайкум, ин барномаи Гап тақдим аз телевизиони Азия HD ва оҷонсии Тантана. Як қарсак мезанем. Мухлисони азизи ҳаҷву ханда, инак шоми якшанбе аз пагоҳ сар карда бо рӯзи корӣ сар мешавад. Мехостем ки азизон барои шумоёни азиз як дастагули ҳаҷвиро тақдим намуда бошем. Инак ман гуфтанӣ ҳастам ки барномаи мо дар чун ҳар вақта дар тарабхона қаҳвахонаи Зайтун баргузор шуда истодааст ва ногуфта намонем азизон, мардум омада истодаанд, шумо ҳам намонеду омадан гиред дӯстон. 30 намуди таомҳои милливу аврупоӣ. Инак шарикони барномаи мо студияи наворбардории Азизон Видео. Дӯстони азизу арҷманд, тӯи маърака доред, даъват кунед. Албатта бо як сифати олӣ навор гирифта танзим намуда ба шумоён месупоранд. Инҷо дӯстон ман мехостам дар бораи Зафарҷон, раҳбари ширкати Хушанг Лейбл. Шумо тӯю маъракаҳо доред. Новобаста аз ҳаҷми чорабинии шумо, мардак бо аппаратураи овозаш, бо диджей омада барои шумо хизмат мекунад. Азизон, ана ҳамин рақамҳои телефонро ман ба инҷо мегузорам. Инак мегузарем ба сарпарастони барнома. Чун ҳар вақта мо бисёр мехостем миннатдории хешро ба ширкати молу маҳсулотҳои гӯштии Азизӣ расонда бошем. Як қарсак мезанем дӯстон. Файзи дастурхон дӯстон. Ва ман гуфтанӣ ҳастам, ки лаззату таъми анами маҳсулотҳои ширкати Азизиро нафаҳмида бошед, дӯстони азиз, сари вақт аз нуқтаҳои фурӯш дар қаламрави вилояту ҷумҳурӣ харидорӣ намоед. Инак донаҳои офтобпараст аз Мартин, боз як сарпарасти мо дӯстон. Ва чун ҳар вақта ман гуфтанӣ ҳастам, ки аз тамоми нуқтаҳои фурӯш анамин донаҳои офтобпараст, сухарики, донаҳои офтобпарасти Молодёжниро харидорӣ намоед, азизони дил. Ва мегузарем ба он ширкате, ки 25 сол кафолати моли худашро медиҳад. Ин ҳам бошад ширкати дару тирезасозии Экапен, дӯстони азизу арҷманд. Агар шумо ҳаҷми фармоиштон зиёд бошад, боз ҳам чӣ мегӯянд, тахфиф барои шумоёни азиз пешниҳод карда мешавад. Ва ногуфта намонем, ки дар барномаи гузашта баъзе аз нафароне, ки имрӯз шумо мебинеду ба шумоён бо сари баланд нигоҳ доранд, онҳо набуданд. Ва мо дар оғоз гуфтем, ки дӯстони азиз, мо як нақшакашӣ мекунем, лекин бар ин ҳам нигоҳ накарда бисёр мардуми бисёр азизу кунҷкови мо навиштиянд, ки барои чи одам кам, барои чи ин хел ё Аъзамхона сумашон кам шудагими. Худо зиёда кунад дӯстони азиз, ягон чи кам шудагӣ нест. Мо танҳо хостем, ки ҳамон бачаҳое, ки асоси яъне ки ҳамин барнома ҳастанд, як бор даъват карда, як маслиҳат карда гирем, чун нақшакашӣ бисёр хуб аст. Бе нақша кор оғоз кунидагар ин қадар нағз не. Хулас, аз он хурсандем, ки шумоёни азиз шарҳ менависед, комментарий менависед ва боз ҳам онҳоро ҳурмат мекунам, ки барои боз ҳам беҳтар шудани барнома маслиҳатҳо медиҳанд. Бисёр кунҷковиашон бисёр хуб аст. Масалан гирем, чи ба ин хел, чи ба ин хел, чи ба ин хел, чи ба ин хел. Шумо маслиҳат диҳед, боз ҳам барои беҳтар шудани барнома. Як масалан гирем, як нафар маслиҳат дод, ки барномаро ман мехостам, ки шумоёни азиз ба таври сайёр кунед, яъне ки дар ҳама шаҳру ноҳияҳои вилоят гузаронедтон, чун пайдо кардани он нафароне, ки латифагӯ ҳастанд, боз ҳам осон мешавад. Ана ин маслиҳати хуб аст дӯстон. Дар оянда ҳаракат мекунем, ки албатта як қарсак дар оянда ҳаракат мекунем, ки ҳамин хел ҳам шавад дӯстон. Ва ба ҳамаи шарикону сарпарастон мо миннатдории хеша баён месозем. Инак барномаи гапро оғоз мекунем. Муқим ака, якта савол. Ҳамин мавзӯъ дур наравем. Ҳамин халқ гуфтосиянд, ки ҳамин Зафарҷон, ҳамин тӯйҳои маъракаҳои майда майда мешавад, ки банкетни заловаё ҳамунҷо биён аппаратура мемонам ё? Албатта, худи ҳозир ман гуфта будам, мумкин зарби доира ки нашунида мондед. Новобаста аз он ки ҳаҷми чорабинӣ чӣ гуна аст, Зафарҷони азизи мо рафта хизмат мекунанд, албатта. Алаку Зафарҷона бозоршон тез шавад, шумо ба кор намемонад, медонед? Ин кас беҳофизам, худашон диджей доранд унҷо. Овози Ҳилолам, Алловам, дигару дигар ҳама овозҳо аст. Вай сандуқчонада ҳама ҳофизо ҳаян? Албатта, дидагиҳо гусодиянд, ки Баҳодурҷон пайдо шуда омаданд. Надидагиҳо гусодиянд, ки аз бари карнай буромдиян ино. Дидагиҳо мегӯянд, ки Муқимҷон фақат ҳамин Баҳодурро прикол мекунад, мегӯяд. Надидагиҳо чӣ? Баҳодур мекунад. Дидагиҳо мегӯянд, ки Фаррухҷон аз Конибодом новобаста он ки Ғайратҷон нест, худаш омадааст, мегӯянд. Надидагиҳо чӣ? Надидагиҳо мегӯянд, ки писарча бемодарашам худаш мерафтааст раҳои дурба. Дидагиҳо мегӯянд, ки ҳамин Маҳкамҷон анекдот намегӯяд, ягон бор мегӯяд. Надидагиҳо чӣ додарам? Ино ҳаққониам намедонам. Хел. Дидагиҳо мегӯянд, ки Илёсҷон омадиянд. Надидагиҳо чӣ? Надидагиҳо мегӯянд, ки Олимҷон худаш рӯдакину сояш ҳар куҷо мегаштааст. Дидагиҳо мегӯянд, ки ҳамин Ҳилолиддин фақат доира навохта суруд мехонад. Надидагиҳо чӣ додарам? Ино дастшон ба доира надид, кали Алоуддинакои навохта мешавад. Дидагиҳо мегӯянд, ки Шарифҷонам омадагӣ. Надидагиҳо чӣ? Музаффар баъди санг гурдаш ба ғалтан афта Шарифҷон бошад. Дидагиҳо мегӯянд, ки муқимакҳо шимкастуми нав гирифтиям. Надидагиҳо чӣ? Надидагим беҳтар мегуфтиям. Гап нест, гап нест. Дидагиҳо мегуфтиянд, ки Саъдулло ако бомадиян барнома ба. Надидагиҳо чӣ? Ғиччака гум кардиян, кофсоса будиян. Дидагиҳо мегӯянд, ки ҳамин бисёре кас тамошо мекардагиҳо ҳамин Саъдулло ако мастме гавзанишон мегӯяд. Надидагиҳо чӣ? Ино нос кишта мешинанд. Баҳодирҷон, худаш нос партоя кама куҷо гум карам гум шумо онда будаст. Дидагиҳо гуфтодиянд ки Баҳодирҷон як мебиён, як намебиён. Надидагиҳо чӣ? Надидагиҳо гуфтодиянд ки ино ҳаммом кати барномаи алишкарег. Дидагиҳо мегӯянд ки ҳамин пеши Муқимҷон ба фақат калбоса меистад. Надидагиҳо чӣ? Ҳамин Муқимҷон калбосаи нағз мебинад. Модоме ки мо барномаи сар кардем, ҳамин бо шӯхӣ сар кардем, аския, ман гуфтем ки жанри аския базмро ҳам, аскиягӯӣ ҳам аста-аста зинда кардан дар кор. Ин ҳам як чизи бисёр хуб аст. Хуб, барномаи имрӯзаи мо пурра бахшида мешавад бозор. Дохили бозор чи аст? Хариду фурӯш аст, якдигарро во мехӯранд, як маҳсулот, як чи, як чи, даромадгоҳи бозор. Бозорро масалан гирим бачакое ки ароба мекушонанд, бачакое ки унҷо масалан гирим ягон маҳсулот мефурӯшанд. Умуман дар бораи бозор. Ду нафар Россия нав омадину заношон гуфтиянд ки ин Сомон бозору Панҷшанбе бозору вай не, корвон ба мерем Душанбе ба. Душанбе рафтиянд, материалҳое харидиянд. Хай аку зану шавҳар дута ҷуфта. Аку секи назди опера балет ба рафтистанд, якташон занашон ҳамин фақат телевизор ба ҳамин бинои ман мебинам, як бор дарунша бинам. Хай аку ваҳоба вай не, раҳ даромадиянд. Даромада нигоҳ кара, занҳоям тики нигоҳ кашам ҷана опера рафтост. Аҳа ла ла ли. Вай занакам тики нигоҳ кара, иққат дод гуфти. Гуфта шинат, вай шавҳарошон мобайни худшон гап зад. Яъне сохтмончику ваҳо арасӣ омдиги. Ҳамин ҷа ба гурӯҳи ошибка карас, ганда хатоӣ караса. Гуфт дуюмаш чизе гуфт, балкона дарун ба сохтааст гуфтааст. Дар бораи бозор гап задиду Муқимҷон ака, дар бораи бозор гап задид, бисёр воқеаҳои вай мешавад. Ҳамин УРТПГ-ҳо мегӯянд ки савдова нағз, ҳама устухон надоранд. Савдова нағз мегӯянд. Омда Атуш бозор материали метраша 10 сомонӣ харида, буда бозори Истаравшанба ҳаши фурӯхтостагӣ будиянд. Ин куҷошана прикол аст? Гӯш кунед, давом бошад. Савол додиянд ки ина фоидааш кучиқе гуфт, не фоидаша меёбем мо камакак, аку бо одами савдогар ҳисобаша меёбем гуфта. Нағз аҳамият я, инҷа материали 10 метра буда, кашола када 20 метр када мефурӯхтиянд. Якчанд дӯкони қассоба аквамин сетки халти баркиши майлаш тарозтон гуфт, ҳама онид. Мона яку 600 нишон додаст дия. Ин дунишан тиай гуфт, 10 минут пеш 2 кило гӯшт баркиш дод гуфт, ки ҳамон гуфт. Дута карчика фурӯш суҳбат каросия. Якчанд гуфтиянд ки шаҳри мо ба боғи ҳайвонот сохтанд. Расо қафасош хушрӯ, ин тараф анда шаршари об, ин тараф гулу буттаҳои кабутизор. Ана ман ин тараф ба масалан гирим се вақт хӯрок пухтаги ҷо, ҳамонҷо чи вай. Лекин ҳайвон нест гуфтиянд. Ҳайвонҳо куҷо ба ки? Чизе ба ҳайвон наоварстанд? Гӯянд мардуми шаҳр даромадагиш ки набурум соз гуфтиянд. Зоопарк гуфтиду як мардак зоомагазин ба даромада, ҳамин гурбатон чанд пул гуфт, $200 гуфтааст. Ие? Ҳа дина ина $20 гуфтиду гуфт, ҳавай имрӯз якта папугайи хӯрд гуфтааст. Ҳамон зоопарк гуфтиду Муқимако, Шарифҷон зоопарк гуфтиду, ҳамон вай дафъа Тӯшбоқа гуфтем вагонни мошина бурид ку? Сангпушт, сангпушта. Сангпушта Сангпушт гирака гаштааст лесанда, ҳама ҷангалзоранда то шера рафта рестаст. Вай. Хабараш чо ин сангпушт гиракада гаштааст. Я вале шер гуфтааст ки ревтон, я фаҳмтон, я шароитшава чизева гире мекунад, зе кам шай. Ҳама давида пеши сангпушт омада, чӯа тинҷми, чӯа гирака оси гуд. Агар ҳамун сарама ору газет гуфтааст, хонам ба даромда натонстост. Вай хорпуштакам ҳам хелак шудааст. Хорпуштаки бенад даст хорпуштак, дасташ битки бастагӣ. Ошно тинҷи мегӯяд, як сарам хӯрдамонд, надониста хӯрдамонд, як сарам. Ҳамон давраҳои 1917-18 аку бозорҳоям таърихша нигоҳ кунед, аку ақидимлаём. Хулоси гап, солҳои 17, 16, 18 як командири рус кати Шермати Куэр гуфтаги одам асп кати бурафсодино аққафошон Тӯхтамиш босмачи дависост, омасости. Сони як ҷо бо таърих барафсосиям ду. Таъриха надони, ҳозира намедони ку. Тӯхтамиш босмачи омасос, командири рус гуфтааст ки мана инҷа ята ҳавз будааст гуфтааст, ман каллама дарорам гуфтааст, Шерматҷонуко гуфтааст. Ҳамин ту боли дарахтон буроем мегӯяд, ҳа, ҳамоҳо гузашта буравад, ҳамтои сангча хӯрон, ман адарни об мебурам, мебуравем гуфтааст. Абан 40 сол гузаштааст. Шермати Куэр, Шермат Гиясович муаллими таърих шудияну студентҳое гирифта омада, як вақто мана ҳаминҷа ба ҳавз ба командири рус Сергей Петрович ҳамин хел гуфтагӣ буданд. Гуфт якта студент ба шавқовар санг оронадагар командир буромдаст. Босмачиҳо бурафт мегуфтанд. Тариха надониям. Мӯйсафед гуфтем, якта мӯйсафед ҳамин хобашон набуд дост. Эсиви ғелак мезана, эсиви ғелак кампирашон гуфтиян ки гӯш кунед, қадар хобатон набуд дост. Чокадаги гуфт. Ҳамин гӯ ҳамин ҳамсоя 500 сомон қазам буд. Пагат тит гуфта иштад, як тим пулам нест, чокадам ба гаман хобам наом дост. Бутун хобам наом. Зиқ шудост ҳамин ӯй када. Ҳозир нағз мекунем, гуфта ҳамон ҳамсоя ба телефон кардиян кампир. Гӯш кунед, ҳамин мӯйсафедам аз шумо 500 сомон қарздор будми? Ҳа, ҳамин хел гуфт. Наметия ҳамон пула гуфта куштиян чолашонма нигоҳ карда. Шумо ба ҳазур хон рафтан, акун вай хон намерад. Ҳозир ба ғайр аз бозор хариду фурӯши бо онлайн ҳам ҳай. Онлайн. Интернет ки фармоиш мекунед. Як нафар дилаш пазад аз хонашона таракан бисёр Хитой ба онлайн нависааст ки ман ба ҳамин дору таракан дар кор гуфта. Якта пачкача омадааст. Вай пачкача гирифта ҳар тарафи хонаш ба якта монад, бенад, баъд як ҳафта ҷои камшудама таракан бисёр шуд. Гашта интернет ба даромада навиштааст ки ин чизе гап, ин дору гуфтуну ва ҳо вай. Дигар он тараф овоз омадааст бо. Гуфтааст ки нихао, укаҷони ширин. Ин барои таракан куштан не, ин барои таракани чойша чаракана хӯрдан ба. Як рӯз афанди писараша магазини калон калон аку Москванда, ҳамаи шаҳрҳои Россия ва Ашан гуфтаги ваҳвай ку. Гипермаркето. Гипермаркето. Ҳамон стоянкаш аллакай камераҳай унҷа то даромада чахзда камера бисёр ку. Ин шудига корои? Ин корои шудига. Ташақа коро. Афанди аку кӯшта бурафтаги дар Россия. Ҳам ту дарод якум дафа Ашанба, ҳам ту камераи магазинба худаш дида дадошба занг задаст. Дадо, дадо. Канали яка монид мана нишон додааст. Эй шудаги коро гуфтану як воқеа шуд муқима кор. Ҳамин як ҷоба шиштим аку барномаи гапро тамошо мекунам, якта нава шавад, якта нава шавад гуфтам. Ҳам майлаш гуфтам, камакак беодобаша гуфтосиям, сар кардам аку съёмка кадосиям бенам. Ман гуфтам ина чизе съёмка доси, ин намешудагиша гуфтосиям ман гум, не ман инстаграмма мепаттом. Ҳа, инстаграма то ҳай мегум, ҳа ҳамин хел. Чандта подписчика то ҳай гум? 11та гуфт. Ман гуфтам ина парофта ништа хона ба хона нишон дидам мешавад. Хона ба хона. 11та подписчика. Ошноҷон, ошноҷон дина занама бозори панҷшанбе дидам. Чӣ ина гуфтоси гуфт? Якта мардак ки дастхапак ро рафт гуфтааст. Зада рафта гам назадем гуфт ман командировкам гуфтааст. Бозори панҷшанбе да ҳамтун як куни лаборатория духтуро ҳам ҳайде. Хоб, хоб. Яраз як мардак тобашон гурехтаст муҷиба. Дара мусафидам духтур гуфтам муҷиба даровардан духтурам саросема он тарафан пиёзи капутак. Ама онҷана банкача, он банкача ба пешобатон вай кунин лаборатория фисоним гуфта кори худаш ки шудасу гашта биёд ҳама ҷо расфоде. Амак чокарид ки гӯяд 80 ба буром дига ҳамҷа сира онҷа ба дани банка ба қиндия гуфтиям. Лаборантое гуфтеду корое шудагиде. Ҳар саҳар аку лаборанто ҳар як точки вай себфурӯш, нокфурӯш, апелсинфурӯш дутта дутта мегирад ку акун духтур, духтур ку аҳо. Инҳо ҳар рӯз ҳамин қадар бори панҷшанбе чон кунад дутта дутта сета сета гудагар як рӯз пойдиҳанд. Секин баъди соати то 9 аллакай чинда мешавад ку чека. Секин поян агар маҳалли Рӯмон ба Абдухаллакони якта точка кушода омода бидиҳанд тар меваҳо гуфт. Абдухаллака калон шудаст? Касби нав, касби нав. Як духтур, духтури лични янияти мусафиди бой будиянд. Ҳар сар омда укол кардам рафтиянд. Сони як рӯз мусафид як укол ҷоя бош нет гуфтиянд. Духтурам лабай тинҷи ман ин дорухат, ман ин доруҳо гуфт як бор шинед гуфтам ку шинед дигар. Ман хеле хулоса омдам ки ҳар саҳар ман шумо ба 500 сомон метиҳам. Ҳамин хеми гуфт ҳа гуфтиянд. Бид ман пул натиҳам ҳамон ному насабатонро васиқам ба дарорам. Баъди сари ман сони ҳамеша мегирид. Гуфта вай кирасия. Духтур чефтааст. Набошад дорухата тид ман кам как тағйирот ворид кунам вай. Вай аптека гуфтиду, аптека ва чукча. Якта то гап занед то на. Чукча ҳама вай як чукчи пухта будааст, де қивтишанда. Аптека ҳа чукчонда. Аптека. Аптека даромда. Нонатон ҳайми гуфт аптекачин, хин нон нест инҷанда. Колбоса чи гуфт? Нест колбоса. Ин сирам нест мегуфт, не нест аст гуфт. Шумо фурӯшандаҳои вай бутонда, чато бутон фурӯшанде ки наметонистон гуфт. Ҳашмояб ҷома гузари чӣ гуфтааст? Гап нест, чукча ҷои вай гузаштааст, ҷои аптекчи гузашта, фурӯшанда. Сони ам тараф вай худи аптекчи вай кардааст. Икра ҳай мегӯяд, ҳай гуфтааст. Гаранг ин. Колбаса чӣ гӯяд, ҳай колбасаям. Сирам ҳай мегӯяд, сир ҳай гӯяд. Ҳамаш 100 грамм 100 грамм тир бошад гӯяд. Рецептон ҳай мегуфтааст. Аву дар бораи духтур гап зану роддомба, таги роддомба якта мардак ҳамин як бор ҳамун занама, ҳамун бачама, таваллуд шудаги бачама як бор бенам пешашма даром илтимос гуфт. Ой, илоҷаш нест, мумкин не гуфт. Не, як бор пешашма даромда бенам, ю ҳамун бачама, занама бенам гуфт. Баъди 3 рӯз ҷавоб метим, як умр мебинед гуфт. Илоҷаш нест, шӯш намемонад гуфтааст. Ҳамин ман бисёр мехостам аз ин фурсатҳо истифода бурда ҳамун занҳое ки бозори панҷшанбе нишаста кабутӣ мефурӯшанд, ҳамун занакҳо ба саломи оташӣ нарасонем. Ҳар боре ки ман гузарам, агар як чӣ мегӯянд, ҳа оили гирифтом ми? Бисёр занҳои зиндадилдава. Ҳамин куҷои занҳо агар як ҷоба ҷамъ шаванд, агар унҷоба як ҷиҳат зебогӣ бошад, а дигар ҷиҳат чалов ҳайди унҷанда. Якташ гуфтааст ки духтарам Франсия ба олимпиада ба бурафт аз тарафи мактаб. Гӯяд, кай бурафт ки? Гӯяд, ҳафти гузашта. Ҳа чӣ хел шуд ки? Гӯяд, сета теста дуба супурдааст. Ия, олимпиада бурафта, я? Гӯяд, ҳа. Сони муаллимаш омада гуфт ки ва духтаратон дуба супурду, духтарам аълочӣ набошад. Сони чо кард ки? Гӯяд, телефон кара гуфтам, инҷанда Франсия ба омади олимпиада ба ю дуба супуригар инҷа ба синифаш ба як сол дига намемонад, гаша Тоҷикистон меби гуфтааст. Даври бачача бувош ба савол додааст ки даври ҷанганда нон набудаги, ҳа буво гуфт, ҳа бачам нон набуд, ҳамин рӯғани зарда колбаса ки мехӯрдем гуфт. Як кампир ва бозор рафтсу, маҳи бозор ба. Бачам маҳиҳои свежий тай мегӯяд, мана хола ва маҳиҳом ҳамаш зинда ку гӯяд. Если чо манам зинда де бачам гуфтааст. Ин ҳамин шумо бойна. Ҳамти як одам биёд, маитон свежий мегӯяд, сиппа свежий, мана дадош оли маст гуфтааст. Садлоко. Вай ба ҳамеша бедорхоби Фейсбукка даромда, вай ба Ютубка даромда якчанд тамошо гӯш карда мешинед ку. Як одами чеҳраи шиноса дидаму, интервю дода, гавзда, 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 охираш ба мана ман устоз. Шавҳари ҳаппа ҳалолам кардӣ, зиндагима ба сар бурда истодаям. Гуфт ки ҳамина шунда ҳамсарамам ханда карда фисонда, ту гуфтам беақл гуфтам. Вай шавҳар ба расида биромда, расида биромда интихоб карда ҳаппа ҳалолаша ёфтаги. Ту якта расидиги тамом гуфтам. Як командир қисми ҳарбӣ ба бурафта истад, якта прапорщик, якта афсара ба таври истилоҳ русӣ гӯем ганят карости. Хорав хез по-пластунски, хорав хез по-пластунски гуфтости. Сони командир омада гӯш кун. Ихе кор накунӣ, бачаё мардум ки чо мекунӣ ихе кара? Ту агар дилат ҳамин одама як тарбия кардан бошад, агар гӯ ки чой биёр гӯ, чой биёрад чуваин хунук гӯ, гарм бошад чуваин хунук, хунук бошад чуваин гарм. Рафиқ командир гуфтааст прапорщик, ин ҳозира бачаҳо ки ихе намешавад ди, гӯяд, мешавад, чува намешавад, ҳама кор мешавад. Гӯяд, солдат бурафт будааст. Солдат инҷа биё. Ата чой биёр, гӯяд. Стакан бами, пиёла бами, рафиқ прапорщик гуфтааст. Пиёла ба, гӯяд. Гарм ми, хунук ми, гуфтааст. Гарм, гӯяд. Шакардор ми, бешакар ми, гӯяд. Шин хез по-пластунски, шин хез. Компания «Азизи» – производитель колбас и мясных деликатесов с 2006 года. Мясо от лучших поставщиков. Отборная говядина. Натуральные пряности. Уникальная рецептура и традиция наших технологов – вот секрет вкуса нашей продукции. «Азизи» – у качества есть свое имя. Духтарам, ман аз деҳа омадам. Ман ба ҳам гармии тобистон ба ва ҳам хунукии зимистон ба тобовараш дар кор. Хонаи мо дар сари кӯча. Гӯшам тин шавад. Ман ба гапи хонаи кӯчава, гапи кӯчая хонава намедаровардагиш лозим. Ман як коргари оддӣ. Ман ба нағзи нархаш дастрасаш лозим. Барои корхонаи нави ман стандартҳои ҷаҳонӣ ва ҷавобгӯй бошад. Барои ман сифаташ баландаш лозим. Ин хел бошад, ба шумо дару терезаҳо аз профилҳои Экопен лозим. Экопен ба шумо профилҳои ба стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯйро пешкаш менамояд. Экопен ба профилҳои худ 25 сол кафолат медиҳад. Барои он ки профилҳои Экопен ба гармию хунукии табиати мо тобовар мебошад. Экопен – интихоб барои тамоми ҳаёт. В любой ситуации и на любой планете семечки от Мартина всегда с тобой. Семечки от Мартина. Качество всегда на высоте. Як студент пеши деканба даромада гуфтааст, ки устод, мебахшид, ман саюм бор пересдача нагузаштам, акун чо кунам? Гуфт, акун медкомиссия гузар, гуфтааст. Синфи якум ба якум рӯз рафтаги бачача дадош гуфтааст, ки якта нос хӯрда мефта, панҷшанбе бурафтиян. Ранда детсадо детсад будааст. Пеши панҷараи детсада бачачаҳо бозӣ карости, ин писарча якум рафтааст ку. Ҳам ту омда нигоҳ кара, ҳам ту кара. Ба худо айку даромда бозӣ мекардаму мардум гам мезанад, гуфтааст. Якта бача военный ва ҳарбива қабидияну дасташам тукада гифтааст. Ман наметавонам хизмат кардам, дастам кушода намешавад. Не, чиқе када, ми ҳаракат када, бенанам, вай када, бенанам кушода натонисти, ҳаққони. Ами ду сета солдата оварда сахт кашола кунанам кушода нашудааст. Не, гап нест, шумоя озод мекунем аз ҳарбӣ, гуфтааст. Пеш аз ин хел шудан чӣ хел буд дастон? Гуфт, ман ин хел гуфт. Соли омӯзсозӣ соли аждаҳо ку, наҳанг аждаҳо хайр. Бозори панҷшанбе пиёзи кабутаку зираю рӯғани зағиру дев зираю харда аждаҳор хонаш помда. Секин бехе майда кара рӯғанча патфат дуд кунонда, камкак ҷаза кунонда, гуфта шинад, авоз шудааст. Ту авай вай ғораш мутка нигоҳ кунад, парда шуда, ата кулӯла баҳодур омдагӣ. Бура инҷаба! Мардак миту! Состе? Вай ҳам инам секин ята шоҳонаи рехтан кара. Биёедам шиним охе? Инҷа бура, инҷа бура! Состе вай. Биё амирӯз ман ин қадар таби ваям не. Биё ман ҷаза шусос, инҷа биё. Бура инҷа мардак миту! Гуфтасте? Биё кунам шояд буром чи гуфта. Ҳам ту мебурам гуфт аждор. Шамшер ки кали якчи гуфтасте аждора калиша. Аждор се кала ку. Калаша шаҳр гуфта, тамоми адоим! Гуфта, брат, дути вай калаш бурам, номард буди, гуфтааст. Улфатигирия намедонистаги одам буди. Аву аждаҳо, аждаҳо. Зирвак сӯхтааст. Рӯғани зағир адо. Аву аждаҳо, аждаҳо гуфти ту ако, маст шуда аждаҳо кӯчава ҳама ба пуфкада пуфкада ага сахт қаздори калон шудааст. Якта аждаҳо мошин ки бурафта истад, гаи дошта ябо куфкунчи будааст. Тоҷикои мо ҳамин хел як мардуми бисёр мо вайдия, бисёр русиш ба шустри тоҷико дия мо. Якташ ҳамин хел кӯзая, кӯзи кӯяне ёфтан ки тоза кунад, буромдад ки се та орзуятро гап зан, хоҷаин гуфта истад. Вай надонистааст ки тоҷик буфуромдаги да. Якум орзу ман мехоҳам ки ту ҳисобу китоба гум кунӣ, гуфтааст. Ҷин буромда сета хоҳишата гап зан. Мошин гуфт сета хоҳишата гап зан. Аву ҷин айко. Вай ҷин бо кути бозӣ карааст. Аву ҷин айко буромда сета хоҳишата гап зан гуфт. Якумаш биста биста кунем ҳарду мо, гуфтааст. Ҷин ба нигоҳ карда. Майлаш гуфта задиям. Дуюмаша гап зан гуфт. Бо биста биста. Саюмаша гап зан бо биста биста. Адо ка сета вай хоҳишата ҳамин биста биста гифта адо кардӣ, гуфта. Ҷинам мазза хӯрак шуда. Ҳа майлаш чорумаша гап зан. Ҳамин бо дар бораи замона, замона ҳамин хел ки мардум кам кам калош ғизодагӣ ҳам айдия. Яташ омада гастроном як кило ширти гуфт, фурӯшанда айн батар будааст. Буррами нимте кунам ё як бутон китам буравед ми? Гуфт, инам маззаш неку. Не, ман велосипед ки, гуфтааст. Ҳамин нигоҳ кунед, агар баъзе мардум ман ҳамин гап масалан гирем як хосият шайди гап ҳамсинфо, ҳамкоро, ёру дӯсто ҷамъ мешану баъзе гапҳо масалан соаташ аниқ 10 ба ҳама мебуравад. Баъзе гапҳо ҳай кашола пуштора мешаду соат 2 мешавад. Я мардак соат 2 рафт, не, хонаш помдааст. Я блокара хонаш помда, калит кити кушода секин вай бедор накунам. Гуфта анҷомо шояд дига кара секин Даромада секин кӯрпаим ки одам айди. Ту болош бикта Гулиҷон хоби наз. Гулиҷон вай хонанда ман буваш кутад. Айна ҳамихелак шудааст. Ҳатто мардак акор ҳам ту хонаш бидарод. Мардаки бегона диққат шуда рафта хелдини кушода арақи гирифта алама арақи хӯрда саҳл успокоӣ шуда бенат хони ҳамсоя даром диги боз. Муқимҷон. Лаббай. Ҳамин темава гап зедтон гап накун, гӯм ҳамин тема овардан мегиритонда. Айби мо, айби мо, бахшиш. Ними шабба омдас ҳамту даромдасу ҷогашба сал қопалтар карда тап карда парофта ҳамту болошу пӯштасу бо хобаш омда эси шазы наш мекунад. Ой, ман нигоҳ кун гуфтааст. Одами бегона омда барам қорат неми а? Гуфт одами бегона мешт аллакай мечаспид. Дар бораи ҳамин тема устоз якта бача зан гирифта баъд ҳарбӣ рафтааст. Ҳарбиба як сол хизмат карда отпускава омдааст. Хонашба хорават ними шаб соати 2 шабанда дар тахтах кардааст. Занаша бе хез дара ким тахтах кардост. Хез гуфт ҷим хорафтан гирифт шум ҳарбинда гуфта. Пушти дари стоматолог духтури дандон. Ако ҳама мо рафтагӣ медонем 32 та дандона мумкин баъзено 34 та бошад. Баҳодур ман номата нагитам. Ако як чиз ки ҳама иштасу овози мошини бормашина шавад. Шудасу. Якта мардак буромдааст ҳама хел тарсида. Дардаш сахт ми? Гуфт ихтиро адаста адаҳанаш лелика гитта рафта нормальный дардаш. Аку бозор, мавзӯи бозор ку дукас дута якдигар ба мин вай савдогар буз якташ ту нигоҳ кунандага якташ 200, 400, 600, 800, 1 миллион. Гӯдигар ехти ним сол шуд омдагида бозор ба аллакай дастан 1 миллион секреташ зе гӯдигар секреташ осон ман 2 миллион ки сар кардаги будам гуфтаги. Пеши истгоҳи панҷшанбе дута занак вохӯрдааст. Ҳа, тариқатбону, а куҷо шумо? Гӯяд тариқатбону. А куҷо мисл тариқатбону? Гӯяд консерти Анварҷон ба рафтагӣ будам. Консерти Анварҷон ба рафтагӣ будам. Ҳа чува намешад табатон хира? Гӯяд палтома киштиб гардироба монда даром буромагар нест. Ва палтотун иқа нав набуд ку, кӯна буд ку, ки гирифтааст ки? Гӯяд намедонам, ман ба вақт буромда омдам. Вай пайшанбе гуфтем даври кӯна ҷавониба фақат телефона набуд, пайшанбе даромадашба ду тарафашба дутуни телефон мешуд. Якташ акор буромдааст маоша гирифтаги, ола кавотиё мегуфт, кавочи фрешо мегуфтаги. Омдасу дутина монда хонашба телефон карааст. Алло, гуфт занаш онҷа ҳа ҳа куҷо гаштид? Меомдиги вақтон шуд хона наомда куҷо гаштид? Гуфт ман имрӯз маош гирифтам, панҷшанбе омдам. Цех хона камбуди ҳай ҳамона гуфт ман харид кардам. Гуфт э ҷудо назда орд нест, гӯшт нест, ин нест, вай нест. Гуфт хоҳарам мебахшид, ман дига ҷо ғалтидиям. Назди бозори панҷшанбе салон красоти ҳай, толори занона ҳай. Ҳамонҷо ку занҳо гапзанон кара штини атеш гуфтааст ки ман ганда танҳомам, яккаву танҳомам. Гуфта зиқ шуда шинад дугонаш гуфтааст ки ия чӣ хел гапсосӣ? Шавҳаратай, худо ба шукр кун. Бо мо шунидем ки ёратамай. Гуфт ҳа, ҳардушон ҳаю ба умеди ядгиришон фақат. Фаррухҷон баравар. Якта духтаракам гиста иштасу. Бачи нағзиндагиш ҳа чока чӯя гистоди гуфт. Э хонагиҳо мана ту наметияну ман ҳамба зиқ ина чокуним проблема калон ҳамба гистодиам гуфт. Ҳа ту диққат нашав, натия надодиам ман дига кисе мегирам, хафа нашав гуфтааст. Қисми ҳарбива солдат омда командирба ман ба як 10 рӯз ба ҷавоб дид рафиқ командирба ман фарзанддор мешавам, дадом мешавам, фарзанддор мешавам гуфт. Ия нағз ку, тез рафта биё гуфтия. Баъди 10 рӯз омда бо отдых карда аку 10 рӯз истода омдия хизмат ба биё. Чизе шуд, писар ми духтар мегӯд, надонам баъди 9 ман мефаҳмим. Ҳамин хел манзара хуштоман омадагӣ, хуштоман аку сину солашон як ҷо рафтагӣ, гӯшашон сал кар. Домод ҳамонҷо ништа, семечка хӯрда, кариштасу, хуштоман пеши ман одама ништааст. Аз тарафи ванна овоз шудааст, ин духтарашон. Дадаш, бувам бигӯед ва голубцы боли столанги нахӯрам ва ганда шудаги вай ман партофтанам дар кор. Гӯяд, хуштоман тез як гуфтааст вай. Гӯяд, калон калон голубцы хӯрид будааст. Ҳаёт ами хел де, ҳаёт. Бозор ба аку опрос гузарондиане. Қавти ҳам ҳам фурӯшандаҳо ҳам харидорҳо ту гузашта як сад каса пурсиянде ки одами кавут, одами зелёный, зелёный одамче бинигар, ҳа, одами сабз, сабз мехи одамче бинигар. Чо мекунӣ? Ҳа, майлаш. Аз дига сар кунам. Одами сабзче мехи бинитон агар чо мекунитон агар 60 кас гуфтааст ки ман арақхӯрӣ мепаттон гуфтааст. 30 кас гуфтааст ки ман арақхӯрӣ сар мекунам гуфтааст. Чанд шуд даст? 9 кас, 9 кас гуфтааст ки ман худамро духтур менишон медиҳам гуфтааст. Як кас фақат гуфтааст ки ман раҳравӣ сар мекунам гуфтааст. Молодец. Не, не. Якта Америка агар бисёри вақт американски киноҳои бинтон наркомано эхел мешнадим, мобайн мешнад наркомано. Ма Ҳилолдин наркоман мегӯяд. Ма Илёс наркоман. Аловиддин вай аком ма ин ман. Ипа мехе ку. Як ҷоба ҳамихе алкашо ҳамихе шудааст. Ман Зафар, ман алкаш. Ин тараф ҳамиш ман Турдӣ, ман алкаш. Ман Халил, ман алкаш. Охир бомда ман Баҳодур, говдуз гуфтааст. Мо говдузони алкашо гуфт, ман арақ хӯрам, сони гов медузам. Як гуфтор аст ки агар кадом шаҳр ба наравӣ, як бор бозораш ба даро. Бозораш ба дарои никоҳаволи мардумаша медонӣ, дар бораи вай шаҳр як маълумот пайдо мекунӣ. Умуман агар ҳамин гирем, агар файзи бозори Панҷшанбе, ки яке аз беҳтарину зеботарин бозор дар Осиёи Миёна аст, бо дигар хел. Хоҳ саҳари барвақт бошад, хоҳ шом бошад, вақте ки меравед растаҳои пур аз меваву пур аз молу маҳсулотро дида, одам баҳри дилаш кушода мешавад. Мо ҳар яки мо, ман хато намекунам агар гӯем ки ҳамин бозори Панҷшанберо хеле дӯст медорем ва рӯзаш нест ки масалан гирем як нафарум ақаллан ягон кор афтодашу надароем. Биёедтон дар васфи ҳамин бозори таърифӣ як сурудеро тақдим медорем барои тамошобинони азизу арҷманд дар ҳавои сурудаи Мағфират Ҳамроқулова «Гулҳои Душанбе». Агар розӣ бошедтон. Ҳама омода? Шоири барнома шумо омода? Яккахон Маҳкамӣ Баҳриддин. Дар рақс неми? Рақс кара мехонам. Дирижёр Баҳодурҷон. Хай, кани рафтем. Дурахшон гул ҷилва намояд, хандида нигорам савдо бикушояд. Бозори Панҷшанбе осоиши ҷон аст, бозори Панҷшанбе оромиши ҷон аст, бозори Панҷшанбе ороиши ҷон аст, бозори Панҷшанбе оромиши ҷон аст. Ҳар кӯча пури нон аз меҳнати одам, рӯзгори фаровон ҳам давлати олам. Бозори Панҷшанбе осоиши ҷон аст, бозори Панҷшанбе оромиши ҷон аст, бозори Панҷшанбе осоиши ҷон аст, бозори Панҷшанбе оромиши ҷон аст. Дар шаҳри рафоқат, дар шаҳри муҳаббат, дар шаҳри садоқат, дар шаҳри саодат, бозори Панҷшанбе осоиши ҷон аст, бозори Панҷшанбе оромиши ҷон аст, бозори Панҷшанбе осоиши ҷон аст, бозори Панҷшанбе оромиши панҷшанбе оромиши ҷон. Зинда бошед. Бо суруди яъне ҳамин суруд мо боварии комил дорем, ки оянда нарху наво дар бозори панҷшанбе пасттар мешавад. Бошед, бошед, бошед. Ҳамин якта суруд ки шавад ку. Ман ба як кас гуфт. Оптимист шавед, дӯстам. Сиёб, шумо вақти суруд хеле хеле хеле. Ягон ташма накунам, ҳамин ҷо кранам дар кор буд. Ҳама ғижи ғижи панҷшанбе мешавад. Шумо худаш ако ғиҷи ғиҷи какалон шудаги. Дидагиҳо мегӯянд, ки ҳамин устод Сайдулло ако ҳамин ва як гифта тих тих карда навохта мешинам мегӯянд. На дидагиҳо чӣ? Ино дастшон хӯрда месозанд. Эй, дастам хӯрдагиша Абдухалил бигӯям. Не, ино дара гӯр мекунад ако, нагӯед. Не, не, Абдухалил ҳис карда, ҳис накарда, гуфтад. Абдухалил акоям шумоя дида, шумоя дасто хӯрад, манам якҷом хӯрдост мегӯ. Куҷо гӯед, забонам мегӯ. Америка якташ якта маймун харида омдасу, спортзалаш буда, спортзал теги дараш мондааст маймуни клеткава. Ҳамунҷо нигоҳ карда мешаст, ки одамо тренировка омдост, бирафтост, омдост, бирафтост, ахираш ҳамин хел зиқ шудасу, якташ мошина ода дошта, ҳам то амош фуром даром дисад, а клетка дастши бирода ҳам то қибдааст айнҷаш. Инҷо ис гуфтааст. Шумо одамизод, одами шӯрнок, а моя ай ҳайвони беақл мегӯедтон шумо, ҳа се буд гӯд. Аку този аким ҷо мошин ки омда сони беговой дорожка раҳ мериди, а гуфтааст. Ҳамин бигузор оилаҳое ки фарзанд надоранд фарзанддор шаванд, аз бозор камтар таваллудхона мегузарем. Баъзе ҷоҳонда бозор ҳамсояи таваллудхона де. Хулос, якта мардак бозор харидои карагӣ бе ягон пушт-пушт рафта дари таваллудхона кушода, гинеколога кабинетшон куҷо? Гӯяд, ана ин 16. Гӯяд, тарақ дара кушода, боли столба монда, ҳасибоя монда, нӯшокоя ҳамаша монда. Раҳмат шумо ба Гуландом Савриевна, раҳматҳои калон шумо, писарча шуд. Шумо ба раҳматҳои калон. Беазоб, бевай таваллуд кард занам. Раҳмат шумо ба. Гӯяд, вай занакам, гӯш кунед. Шумо ба ки иҷозат дод пули ман ба ҳамихе харид карам бафтааст? Мара ман Шарифҷон. Як мардак панҷшанбе рафтасу, акун занакҳои фурӯшандо вай ку чахқон намехе, вай бит бит бит, ман ани ман пиёз гирид, пиёз гирид. Гӯяд, списка манда пиёз нест, ман намегирам. Гӯяд, хушам не, ман ҳамеша тид ман менисам спискатон бигуфтааст. Якта шашликхона дар бозори панҷшанбенда. Ҳатто одам шашлик мехӯрад, ҳам дародагар унҷо калон кара раиси мо нав шудам навистагиде. Чӯ баромако бурафтам мегӯяд, занг гирифтам гуфтааст. Қаровулхони банк, қаровулхони банк. Дута коргари банк ҳамуҷоба сал ба вақт омдаги ми дар шудаги недиёле. Қаровул кити якта чой гирифта. Амак это гап занам. Ҳамин киса манда 500 сомон набошад агар ҳамун рӯз ман ба рӯз нема, ман набошам, ман майлаш гуфтааст. Дуюмаш киси манда 5000 набошад агар ман ҳамун рӯз нест ман барои ман. Гуфт қаровул чой гирифтам, ман мурдагӣ гуфтям. Аловиддин ягон корои шудаги аз тарафи Сомғорми, Палосми? Не, якта кори шудаги, якташ дуздива даромдааст. Хоб. Як магазини нормальный, магазини палто. Якум шаб палто гум мешад, расо мепоянд. Дуюм шаб бол ҳамунҷа ки медарод. Ҳам ту қапан агар чӯту ду шаб боз мана камера мо дидим. Дуюм шабам ту даромдоси. Хай якум шабаш занам ба палто дуздам гуфтааст, дуюм шаб размер кофтосиям гуфтааст. Сета картошка фурӯш баъди бегоҳ шабадага баъди савдо барба медаром диянде. Ҳар рӯз ҳамин хел будааст. Як рӯз бармен нигоҳ кунад, дуташ якташа ба зӯр арафсоз бардошта омада инҷа пеши тахти барба истода, дутта 50 таини якта 25 та нерезид гуфтааст. Чува ино 25 та? Гуфт, ин шофир гуфтааст. Як кас Душанбе ба Парисосу Душанбе ба регистрация эълон кард, ки рост пеши начальник смена ба рафта, роҳбари смена ба, мебахшид укоҷон, якта гапа пурсам. Гуфт, ҳалаба. Гуфт, ман Душанбе Парисосиам де, чамадонам Сургут ба намерад ми? Гуфтааст. Чӣ Сургут ба мерад? Нихе не, яъне шумо Душанбе рафтед, чамадонатон Душанбе ба мерад. Гуфт, худо ба шукр, вай дафъа михе шуд, гуфтааст. Хай, як ҷоба пурсиш сосус, следователь муфаттиш бурсос. Шумо бояд шоҳид гапа росташа занед, фаҳмидан? Фақат гапа росташа мезанед. Фаҳмоми шумо ба? Фаҳмо. Гуфт, кай таваллуд шудед? Ман набудам. Ва якташ гуфтааст ки ин шумо айбтон медонед, гуфт се айбам, гуфт аболтон ариза шудагӣ се вакиди, гуфт шумо ҳамсоятонро бузаш ки баровар кардик будид, гуфт кадомиш навист ки гуфтааст. Занҳо баъзеяшон, хайр, ҳамашон не, баъзеяшон ман шунидагӣ диям ина. Ман шавҳарам ба худам зангирон метиҳам. Мехи гапҳое мезанам ку. Лекин барибир нигоҳ кун дигар ҳамон ким кадом чуқури дилошонанда инҳо бо ҳамин чиза намехоҳанд. Я мардак дута занаш будааст. Якташон хонанда мешида, якташон аҳавз об мекашондиям. Ҳамон майдиякаш наваш гуфтааст ки апаҷон гуфтааст. Лаббай. Зани якум кувай. Лаббай. Гӯяд иноба гӯем якта хар харан обкашонӣ ман ба қин шусос. Гӯяд ман шумо намагуфтагӣ будам о вай даф ман об мекашондам якта хар биёред гӯям шумоё овар ҷим шинед. Чоркӯчаги кооператор ба якта мошини мерс омда светофор бистад ёнаш ба якта тикка омада хесадааст тикка мошинчи нағз мошинчи нағз бо мерс ҳам тикра ҳисодасту ҷимс аст мерсу вай хесодаст мерс ту нигоҳ кара то стадиону назарам ба як пештарояк мекунем светофор сабз ҳайкара буровад тикка гаштак вай ба одами интересен гаштак гардонам а братан ванг ман куни зӯр буду чу надавон дид гуфт жвачка пафтас кадом. Лекин ҳайку ҳозир замона ҳамихел шудааст ки замона ҳамихел шудааст ки нигоҳ кунед кӯчаонда ман бисёр мебинам мардум мошина ба нигоҳ кара одам кити вай мекунанд. Ман пеши светофор ба истамагар чандин кас мана афгон мекунад ман Старикс кати маҳкам Мерседес ки ҳамонам гузашта бурафт дар пеши ман бо ин Мерседеса башта мегузарам дар пеши ҳамкоро гуфта шумо чӣ хел мошин кардед? Мошинтон ҳами ё камай ки фаъолиям? Не, мошин кади мошинам Лада. Российский Лада зинда бошад. Олуча не яку ин хел афкати Лада набошадам намешавад. Хел афкати Старикс набошадам намешавад. Ами баъзан вақт ту гирид агар ман оям баде каннай худи ҷороби вай яку бача ачкарик номаш се буд вая Гарри Поттер, Гарри Поттер. Ҳамон бо инде масалан гирим. Ту шита Ҷаббор Расулов па я. Соҳиби той ҳайрон. Канначи омис ямфта. Ха ман ку парида мебуравам, шумо парида равид, муқимҷон беканнай парида омдосид. На намудост мегӯм. Ман суннай китим гӯяд. Ғичаки париқи. Ами Халилако чӣ ка парана? Ки? Халилако. Ман вай дафтам ки ино нараситон. Ино ба на мазали на мепаранд. Ино намепаранд. Ино таки об катим гар. Аквариум, аквариум бугуфтам ку нағзи чизе гӯяд, яхе даҳам мукшон аввалшон нест. Лекин ман шундаги ки ами Алоуддини Ҳилолнако бели каланги мепаранд. Ҳа не, иҳо ба дуорафтагӣ. Иҳо ба дуорафтагӣ. Аквариум гуфтим ва анекдоти кӯна. Это гӯй. Ваш писараш гуфтааст ки писара ҳама оби аквариум нав кун гуфт. Ҳоли кӯриши хӯрда шавад, хӯрда адо кунад, сои нав мекунем. Мелиад як чизи вайши. Аҷоиб. Ҳамин Аловиддину Ҳилолиддино шумо гап сошуда Баҳодурҷон. Мардум шарҳ ба нависосиянд ки иқа гам мезанитон ҳар ду моҳоя гуфта. Бит гам намезанем, сӯхта муравад. Ё гам мезанем тема нест. Чива тема? Ино Абдухеллако худашон хоф будост. Иҳоя гам назанад, мана гам мезанад. Хайрият ҳамин. Абдухелла чива гам мезанад? Дандонкова ку. Эй Баҳодур, эй Баҳодур. Шумо Абдухалил ба часпидан нагиред. Абдухалил то шумо набудӣ сонанда ино командаи худашона бутун кардаги. Инашон Горков, инашон Горков гуфтанги мана мудда шушам биромдик. Коротон нағалтад мова. Далерҷон ман кор вазмини красми шогирд китазим. Обрезак. Не, ҳамрояк, ҳамрояк. Вай, шумоя бароштан қайндем ба ду кас. Хайр, дӯстон, давом метиҳем набошад. Фурӯшандаҳои бозори Панҷшанбе. Як рӯз ҳамашон ҳамин зайтун ба гап ташкил кардину. Ҳа, зайтун ба ҳама омада нишастагӣ, аку айни ҳамин оша мекиштагӣ. Якташон, ивай, ман сейфа дараша маҳкам накарам. Гуфт яти дигашон, ҳама ҳамин ҷаннако парешон нашавд. Ҳамун шаб шиштагӣ ваҳо. Сони саҳараш бихеста. Дӯсту дугона шаб расо вай шудан. Шаб чихел баъда шабанги чихел кун ҳозир гуд. Е баъда шабанги коро худума ганда дидосиям гуд. Ҳатто як худан дигарам ганда дид шаб гуфта. Як одам бозор гузашта истадагар ду кас лампочка фурӯхта, якташон российский лампочка нест, якташон китайский лампочка. Пеши российский ҳама омда харид кардасу, инсони пеши ум китайский нест, гуфтааст ки ту ҳамин китайский кор кунӣ беҳтар, ҳам ту лампочка неси беҳтар буд. Дигар ман акома бизнес кардам мешай накунед гуфтааст. Стратегии беҳтарина гиридагар амин охир. Инҳоям амихе туе соҳибаш биёдагар. Аловуддин фақат ӯзбекӣ мехӯрам, ман тоҷикӣ гуфтам. Дар ин миён Илёса заказ мекунад. Шӯхӣ мекунем. Дӯстони азизу арҷманд, тамошобинони гиромӣ, мухлисони бисёр азиз, дар барномаи гузашта мо ба ҳамаи шумоёни азиз як навгонӣ саҳифаи нави барномаро ёдрас карда будем. Ин ҳам бошад ҳар як нафаре ки моро тамошо мекунад, моро тамошо мекунад, мухлиси барномаи гап ҳаст, шумо ҳам метавонед дар барномаи мо ширкат карда бошед, новобаста аз он ки дар куҷое набошед. Бинобар ин барои ин чӣ кор кардан накор? Телефонатонро гиред, видео навор гиред, латифаатонро ҳамин хел гап занеду навор гиреду ба анами рақамҳое ки дар пеши телевизор истодааст шумо гусел кунед. Мо ҳаминҷо агар латифаи шумо беҳтарин бошад, мо дар ҳамин барнома ҷой медиҳем. Гуфта гуфтана мо чӣ хел ҳамун кадри шумо мебуравад. Бинобар ин тамошобинони азиз, хоҳед ки чеҳраи бисёр ҳам зебои шумо дар барномаи мо ҷой дода шавад, латифаҳои беҳтарину навтаринро гӯедтон. Аз ин хотир ман гумон мекунам ки расидем ба фарҷоми барнома ва агар шумо иҷозат диҳед барномаро ба охир расонем. Небошад Аловуддин ягонта наваша мегӯем, маҳкам мегӯям. Мо мехоҳем ки ягон ду соат латифагӯӣ кунем, аку вақти барнома адо шуд. Ҳамин бисёр як сабаби бисёр боваринока шумо ёфтед ҳозир. Тамошобинони азиз, мухлисони гиромӣ қадр, инҷо расидем ба фарҷоми барнома. Бо умеди хонаободиву хотирҷамъӣ ва доимо дар лабони шумо табассумро дидан ба инҷо ҳусни хотима мебахшем ва бо барномаҳои Азия HD бимонед азизон. То барномаҳои дигар худоҳофиз. Хайр. Оши палав бо мазза, оши палав хушмазза, оши палав бо мазза, оши палав хушмазза, лаззат барад дилу ҷон аз палови тоҷикон, лаззат барад дилу ҷон аз палови тоҷикон, лаззат барад дилу ҷон аз палови зайтуна. Оши палав бо мазза, оши палав хушмазза, оши палав.